салом ҷуфти бекоён ба кулли ҳамватанони азиз умедворам ки хубу бардам бошед. Бародари азиз, мо дар нақби Истиқлол сафар ба шаҳри Душанбе пойтахти азизамон Тоҷикистон. боду ҳаво тоза, мо дар хидмати халқ. Бародари азиз, дар худи Екатеринбург ҷо гирифта омадем, дар райони Айнӣ, дар ноҳияи Айнӣ. Та бора гирифта худи Душанбе бурда истодем. Холодильник мана ин сумкача. Бародари азиз, иншоалло мана бори Душанбе ҳам гирифта истодем. Бори Ҳисор, Душанбе, тарафи Душанбе, иншоалло аз шаҳри Екатеринбург ба ноҳияи Айнӣ, Хуҷанд, Зафаробод, инчунин шаҳри Душанбе ҳам ворид кардем. Бародари азиз, подписчикои азиз, дар шаҳри Душанбе бошед, дар тарафи ҷануб мақсад. Иншоалло агар бо подписчикои мо дониста монед ки мо борои шуморо мегирем, мана ака Исроил, мо ба догу бошед, мо сафар ба шаҳри Душанбе, худо хоҳад баъд Ҳисор медарем. Наворое интизор шавед, дастгирия фаромӯш накунед, дастгирии шумо пешравии мо. як боду ҳавои бакунед, як зебогия бинед, нақби Истиқлол. бародари азиз, мана ин манзараҳои зебои ватан, догуи ватан бошед, догуи Тоҷикистон ба пеш. Давай бародари азиз, дастгирии фаромӯш накунед.